ассалому алайкум биёндагони гиромӣ. Гурӯҳи эҷодии мо дар вокзали роҳи оҳани Тошканд ҳузур дорад ва мо инҷо омадем ки бубинем ки нақшаҳои худро барои рафтан ба Бухоро ки бозии даври сеюми ҷоми ҷаҳони футзали 2024 яъне дар Тошканд дар он ҷо мегузарад ва дар Бухоро ин бозӣ сурат мегирад. Ба шаҳри Бухоро билет гирем ва ба он ҷо равем. барои онҳое ки мухлисоне ки аз Тошканд ба Бухоро мераванд, ҳаминро гуфтанӣ ҳастем ки бо поезд рафтан каме мушкилтар аст. Поездҳое ки бисёр баландсуръат ҳастанд, нархи тиҷоратӣ яъне бизнес классҳо аз 600 000 ӯзбекӣ яъне 600 сими тоҷикӣ иборатанд. оддиҳояш аз 200 000 ӯзбекӣ ва 200 сими тоҷикӣ сар мешаванд. Аз ин роҳ аз рӯи пешниҳодҳое ки ба мо карданд, ин аз ин ҷо аз Тошканд ба Бухоро рафтан аз ҳама роҳи осонаш ин бо автобус ё нақлиёти мусофиркаше ки инҷо мегӯянд шароити ниҳоят хуб дорад, осонтар аст. Аз 100 сомонӣ сар мешавад ва аз 100 000 ӯзбекӣ сар мешавад то 150 000 ҳамин миқдор. ҳоло мо ба он ҷо ҳам меравем ва дақиқ мекунем ки бо поезд қатора биравем ё худ бо автобусҳои курсиҳои мулоиму ҳозиразамон. бо мо бимонед, мо барои шумо ҳам роҳ меҷӯем. бори дигар дуруд ба шумо дӯстони гиромӣ. Инак мо дар автовокзали шаҳри Тошканд ҳастем ва ҷониб Бухоро билет харидем. Як шумо чипта ҳам мегӯед, хуб бигзор ҳам чипта бошаду ҳам билет. ва ин арзиши билет то Бухоро ҳамагӣ 139 000 ӯзбекӣ аст, баробар аст ба 139 сими тоҷикӣ. мо аллакай билетҳои худро харидем ва рӯзи 20-21 ба аз ин ҷо меравем ба Бухоро ва бозии байни дастҳои мунтахаби Тоҷикистон ва Панамаро тамошо мекунем. шумо ҳам биёед бо мо бипайвандед. Дар якҷоягӣ роҳ ҳамагӣ 7 соатро дар бар мегирад, 6 соат ҳам ба анҷом расанд ва мо шумо ба пойтахти давлати бузурги Сомониён Бухоро хоҳем расид ва он ҷо зиёрат ҳам мекунем. ва гумон дорем ки дар он ҷо замини аҷдодиамон ба дастаи мунтахаби футзали Тоҷикистон кӯмак мерасонад ва мо бар Панама пирӯзӣ ба даст меорем ва ба даври бузургои бинибаъда хоҳем рафт. бо ҳамин орзу ба сафар мебароем. бо мо бошед.